салом бинандагони азиз ва гиромӣ, ман дар ҷумҳурии ҳиндустон қарор дорам ва имрӯз аввалин рӯзи моҳи шарифи рамазон аст, ки ман дар хориҷ аз кишвар онро бо тантана пешвоз мегирам. дар ҷумҳурии ҳиндустон рамазон дирӯз шурӯъ шуд, аммо ба хотири он ки дар кишвари худамон имрӯз эълон шудааст, ман имрӯз тасмим гирифтам ки рӯзаи моҳи шарифи рамазонро гирам. дирӯз ба мо ҳамин гуна хӯрданиҳоро доданд барои гирифтани рӯза. ин иборат аст аз мавиз ва баъзе донагиҳо дар дохил дорад, баъзе нонҳои хушк дорад ва ду бурда нони дигарам ба мо доданд ва каме ангур барои гирифтани рӯза. як чизи дигарро ҳам қайд кардани ҳастам, ки имрӯз рӯзи зодрӯзи банда аст ва ин боиси хушбахтии ман аст, ки рӯзи зодрӯзи ман дар рӯзи якумин рӯзи рамазон рост омадааст. ва аз шумо хоҳиши ман он аст, ки дар ҳаққи ман дуо гӯед, дуо кунед, ки ман аз ин имтиҳони худовандӣ сарбаландона бароям ва рӯзаи моҳи шарифи рамазонро дошта бошам. ва ман низ ба тамоми шумо омадани моҳи шарифи рамазонро табрик мегӯям, таҳният мегӯям ва ба хонадони ҳар яке шумо хушиҳо ва тинҷую амониро орзумандам ва аз худованд мехоҳам, ки ба ҳар як нафари шумо, ба ҳар яки шумо, ки дар ин моҳи шарифи рамазон қарор доред ва рӯза медоред, бароятон аз даргоҳи худовандӣ сабри ҷамил мехоҳам ва қувваву нерӯ мехоҳам, ки бароятон бахшида бошад, ато карда бошад, то аз ин имтиҳони худовандӣ сарбаландона берун бароед. боқӣ худо ҳофиз.